Сад ҷону дил фидои як муддаои модар, фатӯкушоишора дасти дуои модар. Гар шеъраке сурудам аз буду аз набудам, дар тинатам сиришта сӯзу навои модар. Модарону хоҳарони арҷуманд, канали Барстратежӣ шуморо бо фарорасии рӯзи модар саймона муборакбод гуфта, ба шумо саодати рӯзгор ва ҳама неъматҳои оламро таманно дорад. Шумо модарон, хоҳарон ва албатта бонувони хонадони мо сазовори ҳама ҳамду сано мебошед. Идатон муборак. Ин муборакбодиҳо аз номи кулли мухлисони канали мо ва бахусус аз номи мухлисони ҳаводорони дастаи овозадори Барселона. Акнун бо иҷозати шумо мо ба кӯрҳои мардакии худ мегузарем. Салом ба онҳое ки ин соат моро тамошо доранд, бахусус мухлисони Барселона. Барселона лидери чемпионати Испания. Ин канали Барстратежӣ аст ва ман Муҳаммад Гаиров ки ҳамаи шуморо инҷо шодбош мегӯям. Навобаста ба натиҷаи ҳар бозӣ ва навобаста аз боду ҳаво ва ҳатто болоравии нархи пиёзу картошка, мо дар ин канал барои шумо ҳатман наворҳоро омода мекунем, то шумо аз натиҷаи бозиҳои Барселона ва албатта чанд хабари дигар огаҳӣ ёбед. Яъне мо барои шумо ин нашрҳоро омода мекунем ва аз шумо ҳам эҳтиромона хоҳиш дорем ба канали мо обуна шавед ва поёни наворҳои мо лайк гузоред. Ба ҳамаи онҳое ки имрӯз ҷашни мавлуд доранд, идашон муборак бошад. Барояшон ҳама хубиҳои зиндагиро таманно дорем. Бегузор якашон сад, садашон ҳазор, ҳазорашон миллион ва миллионашон беҳисоб гардад. Шумо миллионҳои худро ҳисоб кардан гиреду мо акнун ба масъалаҳои футболӣ мегузарем. Аниқтараш ба бозии дишаба ки дар Камп Ноу баргузор шуд. Дишаб аниқтараш шоми дирӯз Барселона дар майдони худ Валенсияро қабул кард ва пешдоз бояд бигӯям ки каталониё умуман одоби хонадориро вайрон карда, таъби меҳмонро таоман хира кардаанд. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ва ҳамчунин сарпарасти дастаи Барселона ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳар вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд, метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Акнун дар бораи бозии баргузоршуда, Барселона дар ҳоли ба ин бозӣ омад ки чанд рӯз пеш Реалро дар Мадрид шикаст дод. Реалро дар Мадрид шикаст додан аслан кори ҳар кас нест. Ин корро дар Испания аслан Барселона метавонаду баъдан ЦСКА ва Рубини Россия. Дигар командаҳои хасакӣ ба ин кор қодир нестанд. Яъне Барселона хеле таъби болида дошт. Валенсия ҳам агарчи бозии охири худро бо ғалаба анҷом дод, аммо ин мавсим Валенсия ҳоли табоҳ дорад ва мисли офтоби сари кӯҳ ба ҷониби дивизиони поёнӣ дар ҷадвали чемпионат нигоҳ дорад. Яъне фарқи настроенияи Барса аз Валенсия замину осмон буд. Хай бошад бар муқобили дастаи шаҳри Валенсия чунин ҳаятро гузошт. Ин ҳаят бо назардошти набудани чанд бозингари асосӣ тартиб дода шудааст. Тер Штеген дар чорчуба, Араухо, Балде, Кунде ва Кристенсен дар хати дифоъ. Миёнаи майдонро Хави аз Де Йонг, Сержи Роберто ва Бускетс иборат кард. Дар набудани Левандовски, Гави, Педри ва Дембеле хати ҳуҷуми Каталониёро Фати, Ферран Торес ва Рафина ташкил карданд. Ёдовар мешавем ки бинобар гирифтани 5 корти зард мисли Гави, Хави ҳам имкони аз минтақаи техникӣ идора кардани дастаро надошт. Аммо асри 21 аст ва ҳатто аз пушти кӯҳи Қоф ҳам командаро идора кардан мумкин. Мисли он ки ҳозир баъзан нафарон тавассути WhatsApp-у Telegram тӯй ҳам мекунанд. Бо баланд шудани садои уштаки довар Барселона тӯбро таҳти контрол гирифта, бачаҳои меҳмонро фаҳмон ки дар хона ки хуҷаин аст. Голи якум бошад ба дақиқаи 16 рост омад. Серхио Бускетс як партофти олиҷанобро ба дохили ҷаримагоҳи Валенсия равон кард ки онро бо як париши олии дигар Рафина вориди дарвозаи меҳмонон кард. Ин гол он қадар зебо буд ки на танҳо мухлисони Камп Ноу, балки Левандовскиро айҷои бархезонд. Баъди гол низ Барселона бозиро контрол мекард ва зарбои Рафина ва Де Йонгро дарвозабон бо азоби зор баргардонид. Валенсия ҳам гоҳ-гоҳ нишон медод ки дар Камп Ноу як команда бозӣ надорад. Фати бошад як партофти хеле хуби ҳамдастаашро чун ҳамешагӣ ҷазир кард. Қисмати якуми бозӣ бо ҳамин ҳисоб анҷом шуд. Дар саргашти қисмати дуюм Хави аз майдон Де Йонгро гирифта ба ҷои ӯ Кесеро баровард. Дар қисмати дуюм ҳам Барселона то ҳуҷумро сари Валенсия кам накард. Дар дақиқаи 53 бозӣ бошад, муҳофизатгари Валенсия зарбаи Балдеро бо даст гардон ва довар ба нуқтаи пеналти ишора кард. Ферран Торес паулчуби дарвозаро чен кард ва ҳисоби бозӣ тағйир наёфт. Як дақиқа баъд Ансу Фати паулчуби дигари дарвозаро чен кард ва ӯ ҳам хато кард.
ҳисоб бошад ҳамоно бидуни тағйир монд. Дақиқаи 58 бозӣ бошад, барои Араухо ба фоҷиа табдил ёфт. Не, ӯ зиндаасту дар бозии оянда бозӣ намекунад. Баъди он ки ӯ нагузошт ҳамлавари Валенсия 1-1 бо Тер Штеген барояд, албатта бо қоидавайронкунӣ ва довар мустақиман корти сухро аз ҷайби худ берун кард. Баъди ин хави Фатиро аз майдон гирифта, Алонсоро ба майдон овард. Акнун мебоист ҳисоби мавҷударо нигоҳ дошт. Дар идома бошад, бо назардошти фаъол шудани Валенсия хави Роберторо инчунин аз миёнаи майдон гирифта, Эрик Гарсияро ба хати дифоъ овард. Акнун Барселона қариб пурра ба дифоъ нишаст. Дар охир бошад, Рафина ҳам аз майдон гирифта шуда, аларкони 18-сола бароварда шуд. Баъди гирифтани Рафина дигар маълум буд ки Барса бояд ин ҳисобро нигоҳ дорад, зеро голзанҳо ҳама иваз шуданд. Аниқтараш мезаданд, то ин вақт мезаданд. Павлочиби дарвозаро бо бои ғулоҳон зада метавонад. 5 дақиқа илова кардаи довар ҳам чизе надод. Инак Барселона ғалабаи навбатии худро ба даст оварда, боз як қадами дигар ба сӯи чемпионӣ гузошту дар қатори чанд бозингари калидӣ Араухоро ҳам барои як бозӣ аз даст дод. Муборакамон бошад ин пирӯзӣ. Албатта ҳанӯз расидан то чемпионӣ хеле роҳ дароз аст. Инам аги аз нисфи андаке зиёдтари кор аст. Аммо агар бозиҳо чунинанд ки бо Валенсия буд, пас эътимодро метавон комил кард ки Барса дар роҳи дуруст қарор дорад. Дар пеш бозӣ бо Атлетик истодааст ва бегузор ба иззати нафси мухлисони Валенсия нарасад. Аммо Атлетик Билбао Валенсия нест ва Барселонаро як бозии мушкил дар пеш аст. Мо бошем ба хави ва дасташ албатта барор ва ғалабаро тамоно дорем. боварӣ дорем ки пеш ва баъди ин бозӣ низ во мехӯрем. Барои имрӯз тамом. Ба ҳамаи шумо ки моро тӯли ин чанд дақиқа тоқат кардед, изҳори сипос ва агар мондани як лайки майдаҳакро зери ин навор фаромӯш накунед, нур болои нур хоҳад буд. Чунончи дар боло гуфтем, мо дар арафаи рӯзи модар қарор дорем ва ҳамаи модарону бонувони азизро як бори дигар ба ин муносибат саймона муборакбод мегӯем. Шумо ҳастед ки мо ҳастем, азизони дилу дидаи мо. Моқӣ ба ҳама роҳ равон роҳи сафед ва барори муваффақият. Дар ҳам ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TG-ро дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо пешравии мо. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хай бачаҳоча, дар паноҳи Аллоҳ.